Салому алейкум, ҳамватанони азиз, касоне ки дар шаҳри Екатеринбург ҳузур доред, район Ленинский, Чкаловский, Октябрьский, агар перекрёсток Шорса Белинский донед, ман ҳаминҷа улица Шорса, бародарои азиз, як мясомаркет ҳалол, бародарои азиз, метавонед омада гӯшти ҳалолро дар ҳамин ҷо харидорӣ намоед, бародарои азиз. Инчунин дар ин ҷо колбасаҳои ҳалол, пельмень домашний, бародарои азиз, бо иншоалло барои шумо бо мороженое ҳозир бо даромада гӯшта нишон метиҳам, сифаташа, тухмои арзон, бародарои азиз, тухмои домашний 10 донеш 60 рубле. Ҳозир иншоалло бо дарони магазин ба даромада шумо ба нишон метиҳам. Дӯстони азиз, ана инҷа перекрёсток Шорса Белинска, напротив торговли Марс, мини торговли центр. Ана унҷо шаурма марокканская, бародарои азиз, биёен, мана ҳалёл. Ассалому алайкум, мана, бародарои азиз, сифати гӯшти ҳалол, тухмҳои арзон. Ин гӯшта, гӯшта бинед, мана ин бародари тоҷики худамо. Марҳамат, мана хештабор, ёру бародаро, мусофиро, мо дар хизмати шумо. Ин ҳамҷо кушодем гӯшти ҳалол, гӯштҳои, мана, молҳои гов, мана гӯштҳои нигоҳ кунед. Ин зеби гӯшта бинед, гӯсфандам ҳай, бародари азиз, ҳозир иншоалло. Тухмҳои хонагӣ, мағзу мавиз. Чойи кабуд, чойи 95, Азерчай, ҳамаш дар ҳамин ҷа, чойҳои Тоҷикистон 95, худо хоҳад, Қирғизистон, Ӯзбекистон, ҳамаш дар ала инҷа. Дӯстои азиз, сухофрукты ҳам дорем иншоалло. Ана, бародарои азиз, сухофрукты, қурут, тамоми чиз ҳаст. Ана, бародарои азиз, гӯшти гӯсфанд, зебаша бинед. Гӯшти гӯсфанд, мана, тоза кунанд, дастошо тоза кара, хушо кара модаги, нархҳои арзон. Асал, ҳама чи ҳай. Дӯстои азиз, марҳамат намето. Эй, касоне ки наздики Шорса Белинский ҳастен, нонои гарм мебиёд инҷо, бародари азиз, нонои гарм, калонашам ҳай, майдашам ҳай. Мана ин приправа барои лаззати хӯрока дигар кардан. Ана ин қассоб дар деҳаи зебоманзари Урметан, ноҳияи Айнӣ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракоту, мо дар хизмати шумо, субҳоналлоҳ, марҳамат. Бетое, мо интизори шумо аз соати 7 то соати 11-я. Марҳамат намето. Инчунин, бародари азиз, мороженое ҳам дорем, биёен, мороженое ҳои сисе дар ҳамин ҷа дарёфт мекунед.